ассалому алайкум. Имрӯзашта ман барои ҷигар гап мезанам. Ҷигаре ки бузбала, одам бузбала ҷигарш равған гирифтагия, ҷигари одам чӣ қадар дард мекунад, сиқ мезанад, чӣ хеле ҳамин дард халос шудаша гуфтанием ки монда дар кор мешавад имбир, и лимон, и асал дар кор мешавад, чеснокам корфармонен мешавад, барги алоям мешавад. Урам дар чой хушк кунед. И ман имбир, лимон, асал кор мефармонам. Саҳри пеш аз ношта кардан чой мекунен, имбира чой мекунен, имбир камтар имбир бурида, и лимонту як қошуқ асала мехӯрен. Баъди як 20 минут ба нонушта мекунен. Ҳар саҳар карда бинен, бега пеш аз хӯ рафтанам карда бинен. Асаба ором мекунад, одам ҷигараш дард кунад, хушрӯ хӯ рафта наметавонад, хушрӯ хоб мекунен. дар як ҳафтада маълум мешавад ки чӣ қадар одам савук мешавад, ҳам айвазми зиёдӣ халос мешавад, ҳам рӯғани ҷигартон об мешавад. И лечения дар давоми 2 ҳафта 3 ҳафта мекунен. Насиб кунад иншоалло. Соз шида меравен. Видеои мода обун нашавен. Видеои наво ай пешай. То видеои ояндара дар паноҳи Аллоҳ бошедтон.